саволи дигар меган дар масҷид гапи дунё бугӯй 40 сола ибодатут барҳам меравад. оё ҳамин ҳадис саҳеҳ аст не саҳеҳ нест? ин ҳадис ҳадиси мавзӯъ ай, яъне як ин ҳадис нест бародари азиз ки вақте ки меган дар масҷид агар гапи дунё бугӯй халас 40 сола ибодатут аз байн меравад. лекин шумо як чиза донед ки вақте масҷид меган мурод аз масҷид маънои масҷид чи ай? масҷид як ҷои саҷдагоҳ, яъне унҷа аллоҳи якторо бояд ибодат кунем. пайғамбармон гуфтанд беҳтарин порчаи рӯи замин масҷид ва масҷида хонаи худо гуфтанд, хонаи аллоҳ гуфтанд. аз ин лиҳоз вақте ки масҷид ки дар омадем қоидаи масҷид ҳамин ай ки мо ё ба зикр машғул мешем ё ба намоз хондан машғул мешем. бубинен, ё ба зикр ё ба намоз хондан ё ба қуръон хондан, яъне он амалҳое ки бояд дар даруни масҷид анҷом биёбад ана ҳамин аст бародари азиз. унҷа ҷои гапи дунё нест. унҷа намешавад ки мо бо якдигар масъалаҳои мисол ҳаётиву бизнесмонаву ё дигар масъалаҳоро дар дохили масҷид суҳбат кунем. бар ҳамин яъне инсон дар даруни масҷид вақте гапи дунё мегӯяд вай гунаҳгор мешавад. дар замонаи ҳазрати умар мегӯяд кадом нафаре мегӯяд дар охири саф нишастагиу гап мезад. ҳазрати умар мегӯяд пурсид ки шумо аз куҷоен? гуфтанд мо аз тоифем. гуфтанд ҳамин меҳмон будантон пеши роҳ ма гирифт ваилло шумо гуфт дар даруни масҷиди пайғамбару ба сухани дунё машғул мешин. чунон гуфт мақсад лату кӯбтон мекардам ки овозтон ҳамин мадинаро фаро мегирифт. барои ҳамин бародари азиз ва гиромӣ шумо дар дохили масҷид ҳама вақт ба зикр, ба тавбаву надомат, ба намоз хондан, ба қуръон хондан. вале бисёри одаморо мерем масҷидоро дидем ки қадар масҷидҳо банд буданд, имрӯз масҷид кушода шиданд то ҷои як шукргузорӣ, то ҷои як дуое ки худоё ҳамин масҷидҳо дигар мақсад баста нашаванд. чӣ мешавад? меравад телефон шавӣ кардагӣ дар даруни масҷидай ютуб тамошо дорад, фейсбук тамошо дорад, дар даруни масҷидай рафиқ шуда нависондаву партофтеста суҳбат доранд, чақчақ доранд. бародари азиз, охир дохили масҷидай ӯ ибодатҳои мекардагӣ ҳеҷ савобу аҷр надорад. ту барои чӣ омадӣ масҷид? ҷаноби имом ҳоким дар мустадракаш исноди ин ҳадиса ҳасан мегӯяд, ай ҳазрати анас оварданд. пайғамбар гуфтааст яъти ала носи замонун юҳаллақуна фи масоҷидиҳим ва лайса ҳаммуҳум илла дунё ва лайса лиллаҳи фиҳим ҳоҷа фала туҷолисуҳум. пайғамбар мегӯяд як замоне бар болои ҳамин уммати ман меяд ки дар масҷид медуроянд, гуфту ҳалқа мешавану баъд чақчақи дунёӣ сар мешавад. бубинед ҳазрат чӣ гуфтанд? гуфтанд ки ана нест гуфтанд дар инҳо ягон ғаме, нест дар инҳо ягон тарсе, магар гуфтанд инҳо фақат ҳушу гӯшон барои дунёшон ҳаст. бар ҳамин ҳатто гуфт ва лиллаҳи фиҳим ҳоҷа, ин нафарҳое ки дар даруни масҷид аз дунё суҳбат мекунанд аллоҳ ба инҳо ҳоҷат надорад. мақсад инҳо бошанд набошанд барои аллоҳи меҳрубон ҳеҷ ҳоҷате нест. ход дар даруни масҷиди ход дар беруни бо ин кирдорат пеши аллоҳи меҳрубон ягон подошу савобу аҷр намегирӣ, балки гунаҳгор мешавӣ. ҳатто пайғамбар фала туҷолисуҳум, шумо ёфтен ҳамин ҳалқаро диден, ҳеҷ вақт рафта дар онҳо нашинен ки худо ба ин гурӯҳ ҳоҷат надорад. яъне ба ибодати инҳо дигар ниёз надорад ва ибодати инҳо пеши худо маълум аст ки барои чӣ аст. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ қоидаҳои масҷида бидонем. вақте масҷид мерен чӣ қадр риоя кунем, бо либосҳои олуфтаву тозатон худотона хушбу кунем. дар омаден ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим, аллоҳумма афтаҳ ли абвоби раҳматик, худоё ин дарҳои раҳмата доим болои мо кушода нигоҳ дор.
дар омади таҳияи масҷид вақтш боша таҳияи масҷид бихон, бушин қуръон мехони, қуръонхон боши, қуръон бихон. агар қуръонхон нести, як тасбеҳака бигир то мақсад оғози намоза 1000 борай, 2000 борай субҳаналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, аллоҳу акбар, ла илаҳаиллаллоҳ, ҳасбияллоҳ, инҳоро бигӯ. даруни масҷид иборат аз ҳамин бошад. вақте рафтӣ ба телефонбозиву баъд вақте рафтӣ ба гапи дунё ба ин машғул шидӣ, дар қадамот ҳеҷ вақт на аҷр мегирӣ ва на ӯ ибодати ту да гуфт Аллоҳ ҳоҷат надорад дигар.